ассалому алейкум катбонуани азиз. имрӯз тарзи таҳияи котлетро пешниҳод мекунам бо равиши хеле осон. албатта котлет намудҳои зиёд дорад, тарзу усулҳои зиёд дорад, вале чун мо омодагӣ ба рамазон дорем, ман дар рамазон танҳо аз ин усул истифода мекунам. умедворам писандатон меояд. 500 грамм гӯшти чархкардаро бо 2-3 адад сирпиёз, як дона пиёзе ки обашро полонидем, адвияву намак ҳарчи ки шумо дӯст медоред, 3 қошуқ равғани растанӣ, 5 қошуқ сухарӣ, ҳамаро хуб омехта мекунем ва рӯяшро мепӯшем ва ба муддати 2 соат ба яхдон равон мекунем. баъдан онҳоро ба шакли котлет медарорем ва дар тоба аз ду тараф бирён мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. баъдан ба хотири оне ки дохили котлет хуб пухта шавад, ман онҳоро 5 дақиқа дар буғ нигоҳ медорам. котлетҳоро ба тобаи дигар мегирам, онҳоро дар миёнаҷо қарор медиҳам ва дар гирди он ним пиёла об мерезам ва ба муддати 5 дақиқа то замоне ки обаш пурра хушк шавад нигоҳ медорам ва хуб омода шуда. дар ҳамон тобае ки котлетҳоро бирён кардам, 1 қошуқ орд меандозам, 1 қошуқ руби румӣ. онҳоро 2-3 дақиқа таф медиҳам ва ба он кам кам об илова мекунам, ба он хотир ки агар обро яку якбора илова кунем метавонад кулула занад. аз ин лиҳоз обро кам кам илова мекунем ва мегузорем 2-3 дақиқа биҷӯшад. намаку адвия вобаста ба таъби худатон. хуб, котлетҳо омода ҳастанд. барои он бо ман камтар пюре кардам. онҳоро ба лали мекашем ва барои азизони худ пешниҳод мекунем. хуб, омода шудааст. нӯши ҷон. ташаккур ки бо ман ҳастед. то видеои дигар. худо нигаҳдори мо ва шумо. ташаккури зиёд.